ассалому алайкум бар ҳама. хуш омадед ба шабакаи Zebesti JK. Ман дар бораи манин болобар нишон додagi ҳама маълумот. Илтимос бародарон, ҳама маълумот очрат рӯйхатро барои ғалтидан фақат ҳамон почта кор мекунад. Рақам, пақам ин хеле чизо ягонташ кор намекунад. Илтимос, ман аз дастам меомад, ман барои ҳар яки шумо ман ёрӣ мерасондам. Лекин имрӯза 5-10 нафар занг мезананд дар бораи билет гуфта, охир бародарон ман рақамам онҷо мондагӣ барои ҳамкорӣ ё ки якум чи ё ки навор фиристанд гуфта. Ман на сафорат ба кор кунам, на посолство ба кор кунам, на ягон коргари давлат бошам. Ман як обичный одам, ман ҳам дар Россия корам намехеда. Барои ҳамин ҳама маълумот ба электронни почта 7, 9, 11, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27, 30 ба ҳаят ҳамашони тасдиқшудагӣ не, розигӣ гирифтагӣ нестанд аз тарафи Россия. Барои ҳамин зарани уже барои занакон, ҳомиладорон, заифон гашта, агар касалҳо бошанд касалон ва албатта ки студентҳо. Лекин ман боваргӣ дорам ки бо ҳамон пулфурӯшаку билетфурӯшак карда тавои ҷиҳанӣ карда ҳамин хел кор мекунам. наворҳои он аз аэропорт будагиш дар шабака ҳаст, дида бошед агар гуфти ҳомиладоро дар аэропорт шиштияну рафтосиги одамо бутун мужикои шашқарра на студент будинашон маълум, на касал будинашону, на бемор. Барои ҳамин барои пешгирӣ кардан ин хел ҳаромхӯроя. Ман ҳамин ҳомилаи оилаи ман ҳамин қадар боз дар мондагӣ навор кунед, бисёр ин тема бардоред. То ки хаб мешинед охир? ҳеҷ ин кори мо омода мо ин хел хаб шинем аз Тоҷикистон аз дига ҷо омода ин хел ки рафтори посолси мо обод намекунад. Ин дар дасти худамон ина барои обод шавиш. барои ҳамин ҳама каса лайк монед, комментария кунед. Агар навор ки дошта бошед, ман таги ҳамин навор ба номери имом мемонам. Агар ки худатон напартоед ба ҳамон шабака ё ки дигар ҳамин хел наворҳо фиристонед, мо бардорем ин тема. бас кунанд ин хел тавоҷиҳания дар ин посолство. баранд ин заифо, кӯдакон, ҳомиладорои бечора чанд моҳ боз гашта он дар спецприёмники фемезҳо чандон нафарҳо рафтанд бечораҳо. Чандон нафар бо агар посолство ягонташа рафта пурсида бошад аз пушти ягонти ҳамонҳоя гирифта барад. ҳамо дигаро ман гуфтиҳои 2 моҳ 3 моҳ 4 моҳ боз одамои бекорхо рафтагӣ тани сиҳатҳомо худо гуфтиҳои саломатӣ диҳад, ҳамо камтар тоқат мекунем. барем дигароя бас кунем тавоҷиҳания. ба ҳама хайр, саломат бошед.